анами рӯз шумо ёд мегиред ки чӣ хел анами фикрронии шахси муваффақа дар шахсияти худтон тарбия кунед. Хорошо видео. дар ин зиндагӣ бахт барои одамое ки доим мешинанд ноед мекунанд ку намехандад ҳеҷ вақт. дар ин зиндагӣ бахт барои шахсоне механдад ки онҳо мехизанд, ана ҳамин иродашонро қавӣ мегиранду ба сӯи ана ҳамон нияту мақсаде ки мондан ба сӯи ана ҳавай ҳаракат мекунанд. аммо дина абученида омадед, ҷамомада омадед и ба мисли идея дар сари шумо пайдо шид ки оҳ бес ки ман бояд ки чӣ кор кунам, абучени биёма. бинед дина 130 нафар буд аз ал, лекин аз байни 130 нафар ҳамин қадар шумо бо ҳамин қадар дига одамо онлайн номнавис карданд. 130 нафар не. фаҳмо? ин субҳ аз дунё 188 000 одам гузашт, мурд, рафт. лекин шумо озям зиндаед. медонед барои чӣ инсоният аз дунё мегузарад? барое ки вай нафъаш фоидааш аз дунё қатъ мешавад. ин аз он шаҳодат метиҳад ки мо шумо ҳозирам чӣ дорем? шанс дорем, имконият дорем ва ҳозирам дар дигар инсонҳо метавонем ки нафъи худа чӣ кор кунем? расонем. ягон фикре бошад ки шумо худтона успешни дидесен, шумо худтона муваффақ дидесен, шумо худтона бизнес леди дидесен. просто так нестай. барои чӣ? барои ки худованд дар сари мо танҳо ҳамон фикрҳоеро метиҳад ки мо ин фикрҳоро қувваи ба ҳақиқат табдил доданашонро дорем. агар ки шумо надошта бошед қувваи ба ҳақиқат табдил додани ҳамин фикра, худованд ҳеҷ вақт ҳавая дар сари шумо наметиҳад. фаҳмо? И всегда помните, что Аллах даст вам столько, сколько вы можете управлять. худованд барои шумо ҳамон қадаре метиҳад ки шумо идора карда тонед. масалан ки агар ки шумо дар командаатон ҳоз ягон одам надошта бошед, значит ки шумо ҳамон одамое ки оянда мебиёяд командаи шумо идора карданашонро қувваашо надоред, наметавонед идора карда, барои ҳамин худованд шумо надоста. лекин шумо фақат қартон декаред ки чӣ бо ман ҳамаро мегӯм ҳеҷ кас гӯш намекунад. фаҳмо? барои оне ки одамо шуморо пешниҳодтонро қабул кунанду қатъи шумо кор кунанд, шумо бояд ки ана ҳамон арзиштонро баланд кунед. фаҳмо? арзиштонро баланд кунед, шутоби ки ҳамон одаморо вақте ки шумо даъват кардед, қатъишон кор кардед ва ё пешниҳоди шуморо қабул кунанд. яъне ҳамин агар оддӣ карда гӯям, миллионерҳо ин хеле сухан мегӯянд. ҳамин мисолда мегӯянд ки агар шумо 10 сомона идора карда натонед, худованд ҳеҷ вақт шуморо 100 сомона метиҳад. агар ки шумо 100 сомона идора карда натонед, ҳеҷ вақт соҳиби 1000 сом намешед. агар ки 1000 сомона идора карда натонед, ҳеҷ вақт соҳиби 10000 намешед. фаҳмо? барои ҳамин шумо бояд ки аввалин дараҷа ёд гиред ана ҳамон даромади хурд, командаи хурд. фаҳмо? ана ҳамин қадар чизи хурда идора карданша. бисёриё ҳа? бинед, шумо дар ҳамин фарзандтон, масалан мумкин агар кӯдаки хурд бошад, дар дасти фарзандтон корчара чӣ карда метонед? дода метонед? чӣ ба? майдая. ягон ҷӯша мезанад. хоб бо чӣ? сарфа намеравад. бай сарфа намеравад. хоб бо чӣ? мети мегӯ бира момата биза? агар ягон занак шуша камтар бад бинад, бачаша метавад мега бира шӯхӣ мекунам. ана бинед, барои чӣ ман ин мисол овардам? барои он ки чӣ хеле ки шумо дар фарзандотон кор додан шуда дух намекунед, дилтон намешавад, дӯст медорем барои ки фарзандтона, анами худовандам мо шуморо дӯст медорад. барои анаму қад сарвата командаи калона наметиҳад. медонед барои чӣ? барои ки ҳозир мо тоқати ҳавай чиза идора карданам надорем. мо худмонда зиён мерасонем.